рӯзи 21 август дар сегменти тоҷикии фейсбук изҳороти кӯтоҳе аз номи як гурӯҳи ҷавонон ва миёнсолони минтақаи Кӯлоб нашр шуд. агар президенти Тоҷикистон ва пешвои муҳтарами мо иҷозат диҳанд, мо ҷавонон ва сокинони миёнсоли минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба Аҳмад Масъуд ва Ато Муҳаммади Нур ҳамроҳ шуда дар шикасти гурӯҳҳои тундрави Толибон дар Осиё ва Афғонистон кӯмак хоҳем кард, гуфта мешавад дар изҳорот. ба гуфтаи муаллифони нашрия, 1850 нафар аллакай хоҳиши ҳамроҳ шудан ба Аҳмад Масъудро баён карданд, ки гӯё ба ин муроҷиатнома имзо гузоштанд. нашрия ҳамчун мегӯяд, ки номаи муфассали ватанпарварони сокинони Кӯлоб ба номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соати 6 бегоҳ фиристода мешавад. якҷоя бо матн як акс нашр шуд, ки гӯё дар он хоҳишмандони дар даст аслиҳадор барои рафтан ба Афғонистон омодаанд. нозирон қайд мекунанд, ки ин муроҷиат бешак аз тарафи сокинони Кӯлоб нест, балки бо ташаббуси режим сурат гирифтааст, ки мехоҳад эҳсосоти миллӣ ватанпарастиро дар байни аҳолӣ фаъол гардонад. гузашта аз ин ҳолати ба ин монанд дар охири моҳи апрел пас аз задухӯрд дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар Ворух рух дода буд. дар он замон пас аз муноқиша дар марз бо Қирғизистон, режими Тоҷикистон таблиғи миллатгароиро оғоз кард, ки пас аз он гӯё хоҳишмандон аз манотиқи мухталифи кишвар ба Ворух ҷамъ омаданд, ки ба гуфтаи мушоҳидон хоҳишмандон ба сокинони оддӣ монанд набуданд. таҳририяти хабарҳо ҳар ду аксҳоро муқоиса карданд. аксҳо аз Кӯлоб, ки рӯзи 21 август нашр шуд, бо сабтҳои видеоии рӯйдодҳои моҳи апрел дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон муқоиса карда шуд ва маълум гардид, ки нафароне дар навори видеои ҳодисаи марзии Тоҷикистон ва Қирғизистон буда, бо нафароне, ки дар акс дар шаҳри Кӯлоб гирифта шуда, як нафаранд ва либоси монанд доранд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба муроҷиат аз Кӯлоб бо киноя вокуниш нишон дода шуд. истифодабарандагон дар ҳайрат буданд, ки сокинони Кӯлоб яроқу аслиҳаро аз куҷо гирифтанд ва ҳамчунин ҳайрон шуданд, ки замони ҳукумати Тоҷикистон беш аз 1000 километри мураббаъ заминро ба Чин супорид. ин ватанпарварон дар куҷо буданд? происходящих в последние годы на территории Афганистана. коршиносон қайд мекунанд, ки режими Тоҷикистон аз вазъи Афғонистон хеле нигарон аст ва тарси он воқеӣ аст, зеро аҳолии Тоҷикистон пас аз қариб 30 соли ҳукмронии мустабид нисбати раҳмон нафрати самимӣ пайдо карданд, ки он ба сатҳи коррупсия, таназзули иқтисодӣ ва муборизаи доимӣ бо зуҳуроти ислом марбут мебошад. Birem varoy satr chika desa, zanakuro gab zadesa, özbest. Ina